Якай сорбон билетҳо бо қимат шуд. И бародар оиди ширкати Пик Модул гуфтагиай, ман ягон таи шуморо маҷбур накардам. билет фурӯше нака. нафарҳое ки дандонҳои худро сафед кардан мехоҳанд ё мехоҳанд хунукии дандонро табобат кунанд ё мехоҳанд барои рост кардани дандонҳо брекет монанд, ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат кунед. духтури дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва мебошад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, барномаҳои канали Юристиҷай. навори имрӯзаи мо оиди нарху навои билетҳо аз Федератсияи Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон. Прямой рейс шамози мо да шумо мефаҳмонем ва через пересадка бо ҷумҳурии Узбекистон ҳам мефаҳмонем. Шахсиятҳое ки аз Федератсияи Россия мехоҳанд бо ҷумҳурии Узбекистон вориди Тоҷикистон шаванд, нархи билетҳош баробар мебошад аз 6000 рубл то 12000 рубл. ва ғайри пули билет супоридан шумо 3000 рубли дига да тест меспоред аз аэропорти Дамадед вара дар назар дорем. ва агар ки аз аэропорти Внуково билети шумо боша, пули тесташ баробар мебоша ба 2750 рубл. И нарху навои билетҳои буд ки через Узбекистон вориди Тоҷикистон шидан бихоҳед агар. ва агар шахсиятҳое ки мехоҳанд бо прямой рейс бе пересадка аз Москва ба Душанбе билет бихаранд, барои моҳи июл нархи чиптаҳо баробар мебошад аз 20000 рубл то 24000 рубл. ва ғайри пули билет ба мисли ки мо қайд кардем 3000 рубл аз аэропорти Дамадед ва пули тест меспорен ва аз аэропорти Внуково бошад 2750 рубли дига да тест меспорен. оё мехоҳӣ риши худро зиёд намоӣ ё мехоҳӣ мӯи сар аз рехтан монад ё мехоҳӣ доғҳои сафеди баданро нест намоӣ ва ё мехоҳӣ худро фарбе ё хароб кунӣ, пас ба шумо соф савдоро тавсия медиҳем. ва ё шахсоне мехоҳанд ҳиҷома кунанд ё равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунанд ва ё капсулаи алҳадая ба соф савдо муроҷиат намоед. доруҳо доставка низ карда мешаванд. рақамҳо дар рӯи экран. аз номи Юристиҷай муроҷиат кунед, тахфиф дорад. бо соф савдо бошед. офиси соф савдо дар Питер ва Москва. ва дар ҳолати споридани тест шумо бояд ҳатман тестон штрихкод дошта бошад. дар ҳоле ки штрихкод доштагӣ набошад, агар тести споридагии шумо ба ҳисоб намерава, яъне ки фалшиви ҳисоб мехӯрад. Раҳматулло Алимов нависай: ака ростае ки роҳҳо маҳкам мешаванд рӯзҳои наздик. барои маҳкам шудани роҳҳо аллакай чандин маротиба аст ки мо гуфтем ва қайд кардем ки ҳичи гуфтагӣ нестанд ки роҳҳо маҳкам мешаванд ё ки не, вале баъзе шаҳрҳои ҳамун Федератсияи Россияда аз сари нав маҳдудиятҳо мумкин ворид карда шаванд. Клуб медиа нависай: билет фурӯше нака. Не бародари азиз, билет фурӯш нест. Алик нависай: акай Сорбон, бори дуюмай ки мепурсам ки доруҳои реклама кардагӣ ҳақиқат барои муолиҷа ё барои пулкоркунӣ. бародари азиз, ин чиза метавонӣ ки ҳамун ширкат хичон пурсон бошад. мо аз он ширкат маблағ ба даст меорем ва ёра реклама мекунем ва барои фоида мерасона ё ки фоида намерасона, аввалан истифода мебарӣ, мақсад баъд мефаҳмӣ ки результат метиҳад ё ки не. чандин нафарҳо харидорӣ мекунанд. ростига ман намедонам, оиди ҳеҷ каса тавсия наметавонам ки мақсад чӣ харидорӣ кунед, чӣ харидорӣ накунед. ҳамунҷо дар рақамҳои телефоншон ҳаст, хитон занг бизанед, пурсон бишавед, тавсияи пурраро дар шумо мерасонанд. Фархор Сити нависай: салом акай Сорбон, абача аму описанияи видеота соз навис, то видеоро тамошо мекунӣ талхакаф мешавӣ. саломат бошӣ ака, барои меҳнатот. мо кӯшиш мекунем ки номи видеоро яхеле нависем ки мардума ҷалб кунад. Анварҷон Назиров нависай: акай Сорбон, билетҳо бо қимат шуд. оиди нарх навои билет қимат шиданаш агентии авиатсияи гражданӣ дига ягон қарори нав қабул кардагӣ нест. ахирон боре ки гуфта буданд $500 ҳамон қадар истодагие то айни ҳол. Хуршед нависай: ҳамун 6 моҳам бепул кор мекунӣ, то ин 6 моҳ мегзара Аэросия дилханак мешавад. И бародар оиди ширкати Пик Модул гуфтагиай, ман ягон таи шуморо маҷбур накардам ки бирем ба ӯ ширкат кор кунед. ман танҳо тавсия додагием ки роҳи осон барои Россия рафтан ва ӯ ширкат музди маош муқаррар кардагиай барои ҳар як нафаре ки номнавис мекунанд бо тавассути ҳамин ширкат мераванд, кору фаъолият мекунанд. айни 01 нависай: ассалому алайкум бародар, мо ду писар бошем, я тамом ба номи дига кас бигзарем. моро аблава меқапа ё хизматмон мебаранд, дар бораи ҳамин камтар равшанӣ андоз.
бародари азиз, мутобиқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон, агар шумо ду писар бошен ва бо тариқи қонунӣ якета мисол мегирем ягон тағоид ё ягон амакит фарзандхонӣ мекунад ва ҳамин фарзандхонӣ бо тариқи ҳалномаи суд боша, албатта ки фарзанди дигар аллакай дар оила як писар ҳисоб мехӯрад, аз даъват кардан ба хизмат озод мешавад ва агар ки бе тариқи ҳалномаи суд боша, и аллакай ҳисоб намехӯрад. Наҷиб Одилов нависад: салом Сорвон, хаста набошӣ. Меган аз 14 июл парвозо махкам мешаванд. Рост сай хабаро? Ма ба 20 июл билет гирифтанем, гирам ё ки не. бародар, фикр мекунам дар ҳамин мавзӯъ гап задани мара муҳим нест дига ва савол додани шуморо муҳим нест, чунки дар ҳамин видеорам ҷавоб додем ба ҳамин савол ва дар видеои гузаштарам бисёр гап задагием дар ин маврид. Шаҳзод нависад: салом акай Сорвон, агар як хона як писара хизмат баранд, бо метавонанд диюмшам баранд ки ҳоли ӯ хизмата буд накарда, метавонанд диюмша баранд? Амира ҷавоб медоди ака Пешакил Аҳмад. Дар ҳоле ки зиёда аз ду писар бошанд, агар бале метавонанд ки якбора ду фарзанда, яъне ду писара ба хизмати ҳарбӣ даъват кунанд. Амирхон Ҳоҷиев нависад: салом алейкум бародари аҳли ислом, ба шумо як савол дорам. Хубтар мешавад ки дар ҳамин масъала хубтар ба мо содда карда фаҳмонед. Агар ки зану шавҳар бошанд ва шавҳараш вафот кунад, тақсимоти молу мулк аз рӯи қонун чӣ мешавад? Ба мо фаҳмонед. бародари азиз, тақсимоти молу мулк, мисол мегирем, як чира ба тариқи мисол мерум. Дар шумо дар кодекси оилавии ҷумҳурии Тоҷикистон омадагӣ аст ки моликияти муштараки зану шавҳар, яъне моликияти муштараки зану шавҳар гуфта чира меган? Молу мулке ки дар давраи заношӯӣ ба даст меёранд, и аллакай моликияти зану шавҳар ба ҳисоб мехӯранд. Ва агар вафот кардагирам набошаву мабодо ҷудо шаванд, моликияти муштараки зану шавҳар 50-50 тақсим карда мешавад, яъне ки ба ҳар душ баробар тақсим мекунанд моликиятеро ки дар давоми зиндагӣ ба даст овардагианд. Ва боз анами ҳолати гуфтагии худат, яъне ки падар ҳамун шавҳараш вафот кунад, дар ин ҳолат моликията метавонанд ки ворисои ҳамун падар дастрас кунанд, яъне меросгиро. Дар ин ворис, яъне меросгиро дар ҳадди аввал, дар ҷои аввал дохил мешавад фарзандои ҳамун падар ва баъд аз фарзандо дохил мешаванд падар ва модари ҳамун, яъне ки пас аз вафот ҳақ доранд ки 50% моликията зан бигира ва боз ҳақ доранд ки моликияти мондагиша падару модари ҳамун вафот кардагӣ бигира ё ки фарзанди ҳамун вафот кардагӣ бигира. бародарони азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем. Агар ягон саволи дигар дошта бошен, дар комментария саволотона пешниҳод бигардонед ва дар канали мо обуна шидана фаромӯш намекунем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.